салом дӯстони азиз, рости гап аз диру ҳозир ба худ нестам, барое ки дина як видео кардам. Бисёре аз занову модарон ҳастанд ки мора шавҳаромон сахт азоб метиҳад, мезанад, лату кӯб мекунад. Хулас оддӣ карда гӯем мисли ғулом мора истифода мебарад. Бинед мардои азиз, ман як чиза барои шумо гуфтанӣ ҳастам ки зан агар пастарин рафторам нисбати шумо кунад, шумо ҳақ надоред нисбати зан ба мисли ғулом рафтор кунед. Шумо ҳақ надоред ки вай латукӯб кунед. Марде ки ба зан даст мебардорад, вай аввалин дараҷа мард нест. Шумо дар куҷо дидагиед, дар куҷо хондагиед, дар куҷо ҳамин чиза исбот карда метавонед ки ба задан, ба латукӯб кардан, ба ҷангу ақурату фақат шапошап қатӣ шумо метавонед ки хушбахтиро дар зиндагитон бисозед. Дар ки ҷоя ҳамин хеле гап хабар? ҳамин чиза ман намефаҳмам. барои ҳамин қадр як чизи хуб назар доред ки дар зиндагӣ хушбахтӣ танҳо ба як роҳ ба даст мебиёяд. бо роҳи якдигар фаҳмид, бо роҳи ҳурмати якдигар, бо роҳи суханҳои якдигарро гӯш кардан, бо роҳи якдигарро дӯст доштан, қадри якдигарро донистан. агар ки шумо ин хел рафтор кунед, шумо дар зиндагӣ ҳеҷ вақт хушбахтиро намебинед. як бор тасаввур кунед, шумо духтар доред ва духтари шуморо як марди дигар ҳамин хел оянда ба занӣ мегираду меравад бо ҳамон духтари шумо мисли ғулом рафтор мекунаду ва латукӯб мекунад. шумо падари ҳамон духтар, модари ҳамон духтар, шумо худатонро чӣ хеле ҳис мекунед? вай вақте ки падару модари зан ба шумо бовар карда духтарашонро ба шумо доданд ва ё ҳамчун амонат як пораи қалбшонро барои шумо доданд ки шумо вай нигаҳ мекунед. вай духтар аз тарафи падару модар ва аз тарафи худованд ба шумо амонат аст. қарзи аввалин дараҷаи шумо ин эминиву осудагии зан модарро нигаҳ доштан аст. вақте ки шумо ин хел пример нишон медиҳед дар зан, вай зан оянда фарзандои шуморо чӣ хел тарбия мекунад. вай зан оянда дигар шумо тасаввур кунед ки дар чашми шумо чӣ хел марди фахрро мебинад, чӣ хел мардеро мебинад ки вай метавонад вая таъриф кунад, вая дар ҳама ҷо бигӯяд ки шуи ма беҳтаринай ва бигӯяд ки мақсад мо зиндагии олӣ дорем. бо як бор дига мегӯям, бо ҷабру зулме ки шумо нисбати занҳо мекунед, хушбахтиро сохта наметавонед. хушбахтӣ фақат бо роҳи сулҳ, бо роҳи ишқ, якдигарфаҳмӣ сохта мешавад. ҳамин чиза дар назар гиреду ҳамин коротонро бас кунед.